шом бахайр, подписчикои азизи канали мо. Сабаби дар интернет ҷамъ шудани мо, сабаби дар интернет бо ҳам суҳбати ширин кардани мо, ин ҳама ватандӯстии мо мебошад. Ҳамин тавр не? ватанро ки дӯст медорем, мехоҳем бо лаҳни тоҷикӣ чақчақ кунем, зиққии якдигарро барорем. дӯстони азиз, ман ба ҳамаи шумо саломатӣ, фараҳмандӣ, тамоми хушиҳои зиндагиро аз худованди мутаол таманно дорам. хушбахт ҳастам, ки тоҷик ҳастаму аз Тоҷикистонам. яъне ки ҳамаи мо ватанамонро дӯст медорем. шукри он ки мо зодаи Тоҷикистонем. дӯстони азиз, умедворам, ки канали маро дастгирӣ мекунед ва мо ҳамеша дар прямои эфирҳо, дар канал, дар роликҳое ки ман тайёр мекунам, бо ҳам вомехӯрем. яъне ки ғоибона ҳам бошад, якдигарро аллакай медонем, мисли як оила гаштаем, аз рафтору кирдор, аз зиндагии якдигар бохабар ҳастем, дар паҳлӯи ҳам ҳастем, дар вақти шодӣ, дар вақти ғам. умедворам, ки дар оянда ҳам маро шумо дастгирӣ мекунед. дӯстони азизи ман, подписчикои меҳрубони мо, дар саҳифаи сообщества барои шумо қиссаҳо, номаҳои подписчикоро гузоштаам. шумо метавонед, ки аз саҳифаи сообществаи ман тамоми маводҳои зарурӣ, қиссаҳои беҳтаринро хонда лаззати маънавӣ бигиред. бо мо бошед. шабатон хуш, подписчикои азизи ман.